Салому алайкум ба тамоми мардуми форзабон ва як чиро мехоҳам аз таърих каме ёдовар шавам. Дар Бухорои Шариф вақте ки муғул ҳамла мекунанд бо роҳбарии Чингизхон ва моҳо дар пушти дари дарвозаҳои Бухоро мемонанд ва дохили Бухорои Шариф наметавонад дохил шуда, моҳо мемонад ва эълон мекунад ки кадоме аз тарафи мо ҳаст дар амн аст. ва ин эълонро мекунад, дар дурун ошӯб бармехезад ва тамоми ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. Мардуми Бухорои Шариф ва тарафдорони муғул ва тарафдорони давлат. Ва тарафдорони муғул дарвозаҳоро мекушоянд ва армияи муғул даромада Бухорои Шарифро торумор мекунад. ва баъди торумор кардани Бухорои Шариф якум коре мекунанд, тамоми нафароне ки аз тарафи муғул, яъне аз тарафи Чингизхон гузаштагӣ буд, тамоми онҳоро аз дами теғ мегузаронанд. ва ман барои чӣ ин суханро гуфтам ва худо кунад ки Эрони бузург шикаст нахӯрад ва Шоҳ Паҳлавӣ ва тарафдоронаш ба ин мушкилӣ дучор нашаванд. Эрони бузург побарҷо бошад, ҳамавақт мустаҳкам бошад, дар Эрони бузург сулҳ бошад. Ба тамоми мардуми форзабон муваффақият хоҳонем, пирӯзӣ хоҳонем ва ҳамавақт ҳушёру побарҷо бошанд.